навастройкае ки сохтмонаш қариб ки ба анҷом расидагӣ аст ва дар ҳамин бино мо якта духонагаи панлатсении фурӯшӣ дорем. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона. ҳар сеш треза дорад дӯстони азиз ва аз ҳама беҳтаринаш ин минтақа рӯ ба рӯи моҳи нав наздики роҳи калон. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суруға. хона чӣ хеле гуфтем дар рӯ ба рӯи моҳи нав ҷойгир мебошад. аз ин тараф цирк, аз ин тараф болотар профсоюз ва автовокзал, инҷо бошад бозорчаи моҳи нав ва калсевои 32. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёре бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯа аз ин тараф роҳ мешавад ва худи бино. марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 80 метри квадратӣ. бениҳоят масоҳати калон, масоҳати хуб барои духонага. ҳама ҳуҷраҳояш калон мебошад. дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. аз ҳама ошёнаи пасттарин, чунки якуму дуюм ошёнаи ин бино маркази савдо мешавад. дӯстони азиз, трезаҳои хона бошад, тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. минтақаи беҳтарин, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона $1100 сари 1 метри квадратӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотир расо мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.